салому дуруд ба мухлисони Барселона ва канали БАРСТЖ. шаби гузашта дар даври 28-ум мусобиқоти Ла Лига дар майдони худ Камп Ноу Барселона дастаи ОСАСУНАро қабул намуд. Дар ин бозӣ муовизатгарони Барселона Жерар Пике ва Клеман Лангле рекордҳои нав гузоштанд. Жерар Пике дар бозӣ бо ОСАСУНА бозии 60-думи худро бо либоси варзишии Барселона барпо кард ва бешубҳа Пике яке аз беҳтарин муовизатгарони марказӣ дар таърихи Барселона маҳсуб мешавад. Клеман Лангле бошад 150 маротиба бо либоси варзишии Барселона майдондорӣ кард. Имрӯз мо дар бораи бозии бар зидди ОСАСУНА пурра бароятон маълумот медиҳем. Дӯстон, вақтҳои охир дар канал видео кам баромадест ва ин сабабҳои худашро дорад, ки бисёре аз шумо мумкин ки медонед, аммо нигоҳ накарда ба ҳамаи мушкилиҳо дар хизмати шумоем. Аз шумо лайк, комментария ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акун дар ягон ҷо куллаболишро баланд гузошта ён бакунед, ки давомаш мошни мегузарад. Бародарон, Лигаи Чемпионҳо давом дорад. Моро давоми бозиҳои яккашниҳоӣ интизор аст. Бенфика дар майдони худ бо Аякс мусовӣ кард бо миннатдории голи Яремчук. Нигоҳ накарда ба ин дастаи амстердамӣ фаворити асосӣ ба ҳисоб меравад. Аммо бозии асосии тур дар Олд Траффорд хоҳад гузашт. Юнайтед ва Атлетико низ дар бозии якум ғолибшавандаро муайян накарданд. Оё Роналдо метавонад ки Симеонеро боз аз Лигаи Чемпионҳо паронад? Тамошои ин бозиҳоро бо 1х метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди БАРСТЖ. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ҳайати асосии дастаро Хавид чунин интихоб кард. Дарвозабон Тер Штеген, муовизатгарон Дани Алвес, Жерар Пике, Эрик Гарсия, Жорди Алба, ним муовизатгарон Педри, Серхио Бускетс, Гави, ҳамлагарон Усман Дембеле, Абамеянг, Ферран Торрес. Дар дақиқаи даҳуми бозӣ Усман Дембеле хеле зарбаи хатарнок ҷониби дарвозаи ОСАСУНА зад, вале зарбааш бо гол анҷом наёфт. Баъдан Гави тӯбро дар маркази ҷаримагӯи рақиб соҳиб шуд, вале Видал қоидаи бозиро бар зидди Гави вайрон намуд ва довар зарбаи ҷаримавии 11 метра таъин кард. Ферран Торрес пеналтиро иҷро намуда исои бозиро 1-0 ба фоидаи Барселона кард. Дар дақиқаи 21 Усман Дембеле аз канори рост ба маркази ҷаримагӯ равон шуда Ферран Торресро 1-1 бо дарвозабон баровард ва Торрес голи дуюми Барселонаро дар ин бозӣ зада худаш низ дубл намуд. Чанд дақиқа баъд аз ин гол бозам Усман Дембеле аз канори рост ба ҷаримагӯи ОСАСУНА партов кард ва он ҷо Абамеянг бо як расиш голи севуми Барселонаро дар ин бозӣ ворди дарвозаи рақиб намуд. Бо ҳамин қисми аввали бозӣ ба анҷом расид. Дар дақиқаи 48-уми бозии Роберто Торрес аз ОСАСУНА хеле наздик ба гол задан буд, вале Тер Штеген сари вақт нагузошт ки ҷониби дарвозааш зарба занад. Ҳамон замон Барса ба аксулҳуҷум гузашта Усман Дембеле ду нафарро фиреб дода зарба зад, вале аридани монеи зарбаи Усман Дембеле гардид. Баъдан Дембеле боз як партофти дигар ба Абамеянг кард, вале ӯ аз ин фурсати гол задан истифода карда натавонист. Дар дақиқаи 55-ум Жерар Пике голи чоруми Барселонаро зад, вале довар ҳолати офсайд ба қайд гирифта голро ҳисоб накард. Баъди ду гол Ферран Торрес хеле кӯшиш мекард ки хетрик намояд, вале зарбаҳои шикорчии Барселона ба сӯи осмон парвоз мекарданд. Дар дақиқаи 74-ум 2 дақиқа баъди вориди майдон шуданаш Рики Пуч ҷониби дарвозаи Эрера зарба зад ва дарвозабон зарбаи аввали ӯро рафт кард, аммо Пуч хеле фаъолияти хуб нишон дод ва дубора тӯбро соҳиб шуда дарвозабонро бо муовизатгари ОСАСУНА фиреб дода голи чоруми Барселонаро дар ин бозӣ ба нишон расонд. Ба ҳамин бозӣ хотима ёфт. ба ғайр аз Тер Штеген дигар ҳама баъди бозӣ хурсанд буданд, чунки Тер Штеген талаб кард ки ба ӯ чойи кабуд дам кунанд, то ки дар назди дарвозааш то омадани ҳамлагарони ОСАСУНА ёнбош карда ҳамлаҳои нотакрори Барселонаро тамошо кунад, аммо ин корро фаромӯш карданд. Гави бо Педри агар ҳамин гуна давом диҳанд, дар 10 солаи охир ҷои Иньеста ва Хавиро дар футболи ҷаҳонӣ ин ду нафар ишғол мекунад. Ферран Торрес билохира дубл намуд, вале мухлисонро низ фаромӯш накард. Ҳамаги ду зарбаи заминӣ барои голҳояш зад, дигар ҳамаи зарбаҳояшро барои шикори майнаву зоғони Камп Ноу равон кард ки ба мухлисон халал нарасонанд. Торрес дриблинги хуб ва якдигарфаҳмӣ бо ҳамдастаҳояш дорад ва барои боварӣ пайдо карданаш ба ӯ гол лозим буд. ҳар касе ки ӯро танқид мекард бояд дар назар дошта бошад ки ҳамон ҳолатҳои гол задане ки ӯ истифода карда наметавонад, чаро маҳз ба Торрес рост меояду ба дигарон не. Инам як истеъдод аст ки фурсати гол заданро эҳсос намоӣ ва барои
торес фақат зарбаҳои дақиқ намерасад ки умедворем баъди ин бозӣ хатогиашро ислоҳ намуда яке аз беҳтарин нишонзанони барса мегардад. Усман Дембеле беҳтарин футболбози ин бозӣ буд ки ду партофти головар иҷро кард ва аз чандин пасҳои ӯ ҳам дастаҳояш истифода карда натавонистанд. Дар баробари Жорди Алба бо 7 партофти головар Дембеле низ дар ин омор беҳтарин дар Барселона гардид. Мухлисоне ки ба ӯ ҳуштаг мекашиданд ҳоло бошад дар ҳар як расиши тӯб ба Дембеле кафкубӣ мезананд. Билохира Рики Пуч яке аз судбозоне ки хеле кам дар футболи муосир ба қадраш мерасанд исбот кард ки арзандаи вориди майдон шудан аст ва натиҷаи беҳтар нишон дода метавонад. Акнун пеш аз бозӣ бо Реал Мадрид Барселона боз як рекорди Реалро шикаст. Дар мавсими имсола 22 футболбози Барселона ба дарвозаи ҳарифон дар Ла Лига гол заданд ки ин рекорди асри 21 ба шумор меравад ва эҳтимолан то охири мавсим шумори онҳо зиёдтар мегардад, зеро Адама Качок Траореи мо ҳоло гол назадааст. Рекорди пешниҳаро Реал Мадрид гузошта буд ки 21 нафар аз судбозонаш гол зада буданд. ғалабаи навбатӣ ба ҳамаи мухлисони самимии Барселона муборак бошад ва фикру мулоҳизаи шуморо доираи ин бозӣ дар комментария интизор мешавем. дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бачоҷа дар паноҳи Аллоҳ.